Чеҳраи кабудпӯше, ки ҳоло дар майдон мебинем, ва рақиби ӯ Рафиқов Фаридун аз Ҷумҳурии Ӯзбекистон аст. Ин дастфишӯриҳо ҳолате ки боз ҳам Фараҳманд андаке корро дар ин самт. Ой ой, бибинед, чӣ гуна суръати нерӯсанҷӣ ва чӣ ҳолате ки паҳлавони ӯзбекистонӣ Рафиқов анҷом медиҳад. Маълум аст, омодагии ҷисмонияш хеле ҳам пурқувваттар. Фараҳманд, фикр мекунам, дар ин лаҳзаҳо бояд ҳаяҷонро канор гузорад. Ҷавони 18-солаи тоҷикистонӣ дар арсаи байналмилалӣ дар корномаи варзишиаш натиҷаҳое ҳам сабт нагардиданд ва дар чемпионати мамлакат, ки марҳилаи интихобӣ маҳсуб меёфт миёни ҷавонон, Фараҳманд ба мақоми шоиста даст ёфт ва ҳаққи иштирок дар қаҳрамонии ҷаҳонро пайдо кард. Ҳоло вазъият барои ҳамон се унсур ё се амали кор дар замин шиддати дигар мегирад. Паҳлавони ӯзбекистонӣ инҷо ҳам бисёр бо нерӯи қавӣ дар қаҳрамонии Фараҳманд ин вазъиятро бартараф кард. Дар чемпионати Осиё миёни ҷавонон Рафиқов ҷои дуюмро гирифтааст. Сафедпӯшӣ дар майдон буда. Дирӯз ҳам чунин ҳолатҳо зуд-зуд ба назар расиданд. Лаҳазоте ки дар пушти паҳлавонон он навиштаҷоти муайян дарҷ мегардад ва Фараҳманд ҳоло имкон дорад, ки ай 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 ай, чӣ гуна қувваи қавии ҷисмонӣ! Барандаи медали нуқраи қаҳрамонии Осиё ҳаст Рафиқов. Дар Анталия ҳам дар ҷоми Осиё медали биринҷӣ гирифт. Дар шаҳри Тошканд ҳам дар ҷоми Осиё апрели соли равон то ба марҳилаи ниҳоӣ рафт, ҷои дуюмро гирифт ва соли сипаришуда ҳам миёни наврасон дар ҷоми Осиё барандаи медали биринҷӣ шуд Фаридун Рафиқов. Ой, акнун дигар ҷои гуфтугӯ нест. Назаре ки бисёр ҳам Фаридун Рафиқов хеле варзишгари қавӣ, нерӯманд ва бисёр ҳам касбияташ тафовути бузург дошт. Баростӣ Фараҳманд ҳарчанд кӯшиш кард, аммо он чизе ки ӯ мо мехостем, нашуд. Ана ҳамин партофти сари китфи паҳлавони ӯзбекистонӣ имтиёзи арзанда гирифт ва роҳи Фараҳманд Устопировро дар майдон меояд. Барои бархе аз мухлисонаш чандон ин чеҳра ошно нест ва бо намояндаи Эрон Мазлум Лабвандалӣ, хеле лақами номи дуру дароз, Мазлуб Лабвандалӣ Муҳаммадмандӣ, Муҳаммадман, бале, Муҳаммадмандӣ, паҳлавони Эрон хилъати сафед дорад. Мазлум Лабвандалӣ, Мазлум Лабвандалӣ, Муҳаммад Маҳдӣ. Ва дар бораи Аҳмад Табаров гуфтанием, ки ин пештар дар толори варзишии Ором таҳти роҳбарии Мустақим Аминов тамрин мекард. Аз солҳои охир, 2 соли қабл агар аниқтараш гӯем, ба бошгоҳи навтаъсиси Ҳоҷи Шариф омад ва корро дар ин ҷо боз ҳам таҳти роҳбарии мураббиёни чашмикордони ин клуб боз ҳам тақвият дод. Бисёр фурсати муносибро ин ҷо ҳам Аҳмад аз даст дода. Ҷолибтарин ҳолат буд. Кӯшиш кард, биёд як бори дигар бибинем. Ана ҳамон чангаке ки мегӯем, ҳаллуки дохилае ки хеле ҳам дар раванди талоши Аҳмад хубтар ба назар расид, инҷо ҳам воқеан барои гирифтани имтиёзи вазари имконпазир буд. Вазни паҳлавони эронӣ тафовут дорад, гаронтар аст. Ҳаракатҳояш ҳам инҷо на чандон муносибанд. Идомаи мубориза ва боз ҳам талоши варзишгари Тоҷикистон хубтар аст. Ростӣ ҳуҷумҳояш, ҳаракатҳояш хеле хубанд. Ана ин лаҳзаро бояд хубтар эҳсос кунад. Акнун гарон вазнро ой тавассути ҳолати фиреб додан, ин амали худи рақиби Аҳмад Табаров буд. Ба ин хотир агар ин дар гӯштини миллии тоҷикӣ мешуд ҳалол буд, аммо дар ҷудо чунин нест. Мазлум Лабванданӣ. Аҳмад бояд хуб дарк кунад, ки гаронвазни эронӣ ҳамон ҳаллуки берунаро бештар мехоҳад истифода кунад ва дӯстдоштатарин ҳаракаташ ҳам ҳамин аст. Барои ҳамин канор гирифтанаш, дифоъ намуданаш, омода буданаш бисёр муҳим аст. Бале, камтар аз 2 дақиқаи дигар вақт ҳаст. Табаров алон ой як лаҳзаи дигари муносибро ҳам Аҳмади 18 сола метавонист ки хуб истифода кунад. Дар чемпионати Осиё Аҳмад августи соли равон дар рақобатҳои тасаллобахш ноком шуда буд. Ноябри соли 2023 ҳам дар чемпионати Осиё миёни наврасон дар вохӯриҳои тасаллобахш ноком шуд. Ой, боз ҳам ҳолати дигар. Гуфтем ки танҳо ва танҳо он кореро ки хуб анҷом медиҳад паҳлавони эронӣ ҳамон ҳаллуки беруна аст. Қапидани даст, фишороварӣ ва боз ҳам дигарбора таъсири ҳамон вазни хешро мехоҳад ки инҷо гузорад. Танҳо ва танҳо як ҳаракати хубта, боз ҳам дигарбора ҳамин чеҳра ин корро шурӯъ кард. Аҳмадро мебояд ки муқобили ин амал кори беҳтарро анҷом диҳад, аммо дар ин ҳолати кор дар замин Аҳмад ҳам хеле ҳушёрӣ кард, хеле. Дақиқаи охирини гӯштингирии ҳарду паҳлавон. Шидо гирифт. Иштибоҳе ки кард довар ҳаминро хуб мушоҳида намуд. Қаҳрамони Осиё аст паҳлавони эронӣ дар миёни наврасон. Августи соли 2024 ин дастовардро соҳиб шуд ва дар чемпионати Осиё миёни ҷавонон медали биринҷӣ дорад. Ой, хеле дар гумон аст ки Аҳмад ин вазнро пушти сар ҳаво диҳад ва акнун вазъият барои Аҳмад андаке мушкилтар мешавад. Пои рақибро бояд ҳам дар ин лаҳзаҳо мушаххастар дорад, аммо натавонид ва зери чанголи рақиб монд. Мазлум Лабванданӣ Ҳоло 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 сония пушти сар шуд. Ин ғалабаи соф аст дар гӯштини ҷудо ва паҳлавони гаронвазни эронӣ дар ин ҷараён муваффақ гардид. Аҳмад бояд ҳарчи кӯшиш мекард, ки аз чангол раҳо ёбад ва ҳамин заминаро фароҳам намеовард. Илоҷи воқеа пеш аз вуқӯъ гуфтаанд, ин ҳолат дар лаҳзаҳои рост будан аллакай таррезӣ мешавад. Инро ҳам бояд Аҳмад беҳтар, хубтар риоя мекард ва аз чанголи рақибаш худро ҳар чӣ зудтар канор мегирифт. Канор мегирифт, ки кор дар замин сурат мабодо сурат нагирад. Мабодо сурат гирад, агар кор аллакай маълум аст, ки гаронвазн дигар аз чанголи ин қудрати раҳо ёфтан хеле ва хеле мушкилтар мешавад. Хусусан барои Аҳмад, ки вазнаш хеле камтар ҳам буд. Ҷамъи 100 килограмм, 101 килограмм бо 160 кило қувваозмоӣ мекунад. Ҳамин аст тартиб ва шакли дурусти баргузории мусобиқоти бо Муҳсин Малаев, тоза қаҳрамони Тоҷикистон дар соли 2024 миёни ҷавонон ба ҳисоб меравад, ки дар шаҳри Бӯстонии Хуҷанд тавониста буд, ки нишони тиллоро ба даст биёрад миёни ҷавонон зери мураббигии мураббии шоистаи Тоҷикистон Рауф Ҳукуматов тамрин мекунад ва дар рақобатҳои имрӯза дар вазни то 100 килограмм рақобатро аз даври дуюм оғоз кард. Дар даври аввал озод буд ва тавонист, ки дар рақобати дуюмаш намояндаи Ҷумҳурии Мардумии Чин Нингчаро шикаст бидиҳад ва акнун дар ин марҳила бо Муҳаммад Содиқ Содиқов, паҳлавони ҳамсоя кишвари мо Ӯзбекистон, барои роҳ ёфтан ба марҳилаи баъдӣ муборизаро идома дода истоданд. Рақобати ин ҷуфтро Валимати Каренканта аз Финландия ҳакамӣ карда истодааст. Барои Малаев ҳам як шидо нишон дод ва фишорҳои ӯ дар ҳолати кор дар замин, вале он қадар то ба охир таваҷҷӯҳ накард. Як сари зону нишаста ҳаракат кардани Содиқов барояш имтиёзи лозима ипон меорад ва Малаев бошад чӣ гуна ба ин ҳолат худро гирифтор кард, ки бисёр як ҳолати мувофиқу муносибро барои рақиб дод ва Муҳаммад Содиқ Содиқов бошад сари зону нишаста партофта анҷом дод ва имтиёзи ипонро ба даст овард ва роҳашро ба марҳилаи дигар ҳамвор мекунад. Наворҳои такрорӣ, ки иштибоҳи Малаевро аз идомаи сабқатҳо маҳрум месозад. Муҳсин Малаев зери роҳбарии Рауф Ҳукуматов машқварзӣ мекунад. Ҳуснуддин Малаевро мо дар гӯштини тарзи озод хубтар медонем. Бародари ҳамин варзишгари кабудпӯш. Муҳсин барандаи медали биринҷӣ дар гӯштини самбо ҳаст. Дар Анталия дар ҷоми Осиё барои медали биринҷӣ талош карда буд Муҳсин 14 майи соли 2022, аммо ҷои ҳафтумро гирифт. Шидо ба ҳарду Малаевро вазъияташ аз ҳисоби баргаҳои зард андаке нохуб аст. Чанинг Саҳафоти варзишияш холӣ аст, ягон дастовард надорад. Рауф Ҳукуматов аз он минтақа ба Муҳсин Малаев ишора мекунад, ки рафти сабқатро дигар кунад. Ана ин ҳаракате на мувозинат инҷо, а Муҳсин, фосила нигоҳ доштан бисёр ҳам хубу муносиб аст барои дарёфти имтиёз ва барои беҳтар анҷом додани усул. Усул хуб буд, фикраш дуруст буд, аммо риоя нагардидани фосила корашро бенатиҷа анҷом дод. Муҳсин аз боло қапиданаш хеле ба маврид аст, яъне хуб аст барои Муҳсин вақте ки ҳоло на, боз ҳам ҳамин тавр, боз ҳам ҳамин тавре ки гуфт. Акнун Муҳсин, я Муҳсин бисёр фурсати ҳассосро аз даст дода. Ана барои ҳамин мегӯем, ки кор дар замин он тарзе ки дар ҳолати рост будан бачаҳои мо тамрин мекунанд, дар ҳолати кор дар замин ҳам бояд ҳамин хел чобуку чолоку моҳир бошанд. Ҳар ду агар тавъаман ба якдигар, ҳар ду агар баробариро дар ҳолати рост будану дар кор дар замин ҳам хубтар анҷом диҳанд, воқеан ҳамон шиори ҳамешагии мо ки нуран ало нур мешавад. На, Муҳсини ҳолат комилан ғайриимкон аст, ки рақиб афтад ё кор бо самар анҷом ёбад. Фосила, фосила. Истифодаи ҳалуки беруна бисёр суратафзоӣ тақозо мекунад ва нигоҳдошти фосила нақши бисёр бузург дорад. Аз он тарафе ки ҳаст, аз пои чапи рақиб ва ба пои рост ҳалук мекунад ё баръакс ҳам бошад. Фосила нигоҳ доштан, камар, ҷуссаи варзишгар бояд ҳамон самтро набошад. Ой, хеле ҳам кори беҳтарро инҷо анҷом дод, таваккал карду озодаш гузошта. Шидо ба паҳлавони чинӣ дода шуд. Аз ҳисоби силсила шидоҳо ҳам баробар шудем. Акнун Муҳсин аз боло, ана ҳамин лаҳза фишороварӣ лозим аст Муҳсин. Хеле хуб, ҳаяҷони зиёд ҳам Рауф Ҳукуматовро фарогир аст. Бале, инҷо ҳам ҷавонони мо, бале, бисёр салиқаи хуби варзишӣ доранд. Акнун иллате ки кор дар замин гуфтем барои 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 музаффарияти паҳлавонони мо дар минбаъда бисёр муҳим аст. Бисёр ана ҳаяҷону ҳолатҳои хеле ҳассосу мухлисии ҳаводорони ҷудои кишвару фазои ҷолиб ва мутантану идона дар ин коқи муҳташам воқеан ҳам ба иди бузурги забони давлатӣ боз ҳам шаҳомати дигар мебахшад. Дар рӯзҳои таҷлили ҳам ҷашнҳои милливу давлатӣ баргузории чунин мусобиқаҳо ҳам хеле ба манфиати кор аст. Ҳоло боз ҳам бибинед, агар такмили маҳорат дар ҳолати кор дар замин авҷи тоза мегирифт ё медошт, ҳоло Муҳсин хеле ҳам фурсати хубро инҷо ҳам аз даст дод. Ду бор ин ҳолатро аз даст дод. Зери чанголаш монд ва зуд паҳлавони ҷумҳурии мардумии Чин аз он фурсат, аз он ҳолат раҳо ёфт. Гӯштингирии Муҳсин хуб аст. Акнун натиҷа, акнун дар сонияҳои охирин пушти агар гиребон ҳам инҷо агар фишороварӣ шавад ки сари рақибро пӯшонад, инҷо ҳам Муҳсин даст охир канори рафтан лозим, ки ҳам камар, ҳам вазн, ҳам дасти рақиб, ҳам доштани қисмати боло комилан корро осонтар мекунад. Он ҳалуке ки мехоҳад бештар дар ин лаҳзаҳо истифода кунад, бале, Рауф ин фикрро ҳам тасдиқ кард. Ақлро ба кор бурдан лозим аст, ишора дорад мураббӣ. Ана акнун Муҳсин имконпазир аст ин ҳолате ки дасти росташро гирад. Аз канори рост ҳаракати хеле хуб кард ва тақвияти маҳорати паҳлавони мо хеле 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 ва дар ин ҷо ростӣ барои мо муҳим аст. Вақти иловагӣ акнун шурӯъ шуд. Барои имтиёзи тиллои паҳлавонон мубориза хоҳам бурд. Хеле имконияти хуб дошт Муҳсин. Баъд аз муолиҷа ё баъд аз як лаҳзаи назди духтур рафтан бармегардад, рақобати аввалро идома медиҳад ва паҳлавони Ҷумҳурии Мардумии Чин, гуфтем ки ин чеҳра 19 сол дорад, дар корномаи варзишиаш ягон навгонӣ, муваффақият, ҳатто иштирок дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ҳам дарҷ нагардидааст. Нингча ва бо ҳамроҳии мухлисони ашадӣ Саъди Исмоилов ростӣ ҳам бисёр талош мекунад. Талошаш ба хотири дастгирии бачаҳои тоҷик, дастаи мунтахаби ҷавонони Тоҷикистон ва ин чеҳраро мо бештар дар футбол хубтар мухлисон ва шоистатар мебинанд, медонанд ва ҷамъи варзиш ба ҳам омадани инҷо ҷавонон як бори дигар тақвияти кори ин чеҳраҳо акнун тақдири нерӯсанҷиро агар Муҳсин инҷо як бори дигар фишор оварад, бале, дақиқ инҷо ана ҳамин лаҳзае лозим буд ки ҳамла кард. Ҳамла бояд анҷом дода Муҳсин. Муборак бошад. Беҳтарин лаҳза, шоистатарин ҳолат тавсияи саривақтӣ буд ки ду шидо ҳаст, аллакай кор дар ҳамин ҷо тарозу баробар аст. Ҳамла, ҳамла, андак ақибнишинии рақиб, музаффарият. Айнан чунин ҳам шуд. Муборак бошад. Муҳсин Малаев дидори аввалро ба пирӯзӣ анҷом дод ва ба марҳилаи дигар рафт ва дар сабқати 1-8 ниҳоӣ Муҳсин Малаев бо Муҳаммад Содиқ Содиқов аз Ӯзбекистон дидор анҷом медиҳад. Духтарон ба майдон омаданд, бонувоне ки вазнашон гаронтаранд. Аз Тоҷикистон, аз Туркия. Бонувони вазни ҷамъи 78 кило. Варзишгарбонуи Туркия андаки ақибнишинӣ дорад. Инҳо дар ба зергурӯҳи Си шомиланд. Киселева Виктория, варзишгари 19-солаи Тоҷикистон, ҳоло ҳуҷум мекунад дар ин фурсат, дар ин мавридҳое ки боз ҳам барояш кор хубтар анҷом ёбад. Киселева Виктория. Гаронвазанҳо албатта боз ҳам даъвати ин чеҳраҳо ба ҳар ду шидо дода шуд барои сустгӯштин гирифтанашон. Виктория хилъати сафед дорад. Рақобати инҳо идома хоҳад ёфт ва акнун боз дар кӯшиши Виктория бонуи ки ҳоло мебинем чандон Ё суратафзоӣ гӯем хуб ба назар намерасад. Ва Йилмаз аз Туркия аст, сафедпӯше ки ҳоло боз ба ҳалуки дохила чун таваҷҷӯҳ кард ва ай вазъиятро ҳам инҷо хеле варзишгарбонуи Тоҷикистон Виктория хуб бартараф карда тавонист. Ва духтароне ки вазнашон гаронтаранд, албатта дар Тоҷикистон хеле каманд ва даъвати чеҳраҳои дигар ва қабул намудани шаҳрвандӣ бонувони дигар, албатта ин дар варзиш ҳам роиҷ аст. Аксари кишварҳоро мебинем ки бале, ва Виктория ҳам аз зумраи онҳост ки ба ҳайати мунтахаби бонувони Тоҷикистон пайваст. Рақобати инҳо идома меёбад, ҳоло ҳам ягон натиҷае нест. Викторияро гуфтем ки шаҳрвандии Тоҷикистонро қабул кард. Агар иштибоҳе ки дар ин ҷо агар таваҷҷӯҳ кунем ба он натиҷаҳо ва аз сомонаҳо ё бахшҳои алоҳидае ки маълумоти мукаммал дода мешаванд, дар бораи Виктория чандон маълумоте вуҷуд надорад. Саҳафоташ холӣ ва рақибаш ҳоло ҳам таваҷҷӯҳ мекунад. Юлмаз ном дорад, чун гуфтем ки 19 сола аст, аз Туркия, 18 рақобати нуфузи байналмилалӣ дорад. Натиҷаи беҳтараш дар Берлин, медали нуқраи ҷоми Аврупо июни соли 2024 ва ду медали биринҷиро ҳам солҳои 2023 ва 2024 аз мусобиқаи ҷоми Аврупо ба даст овардааст. Варзишгарбонуи сафедпӯшки Юлмаз ном дорад, аз Туркия аст. Ай, Виктория! Виктория инҷо корро хуб анҷом дода натавонист, иштибоҳ кард ва намояндаи Туркия инҷо ғалабаро моли худ кард, аз ин марҳила ба даври дигар рафт. Як бори дигар Киселёва Викторияро бинем ки намояндаи Тоҷикистон чӣ иштибоҳ кард ва чӣ ҳолат рух дод ки ноком шуд. Истиқболи паҳлавони Ҷумҳурии Тоҷикистон. Акнун рақобати варзишгари мо бо намояндаи Олмон Эдерер Пьерре шурӯъ гардид. Парвизам дар ин лаҳза хеле пуштнокии ҳаво додани рақибро ихтиёр кард, муваффақ нашуд. Ба ҳар ҳол беҳтар буд. 34 нерӯсанҷии нуфузи байналмилалӣ дорад. Ана ҳамин сафедпӯш 16 партофти олии ипон анҷом додааст. Ғалабаҳои зиёдашро ҳам тавассути имтиёзи хеле воло ба даст овардааст. Парвиз Абдураҳмонов акнун аз боло қапиданро ва бо бисёр бо суръати тез рақибаш гӯштин мегирад. Ҳушёртар бояд бошад варзишгари мо. Дар Берлин дар ҷоми Аврупо сафедпӯш зафар ёфту ба мақоми аввал шарафёб гардид. Ой, Парвиз, хеле хуб. Се музаффарияте ки дорад ҳамин аст ва дар қаҳрамонии Аврупо варзишгари Олмон барои медали биринҷӣ талош кард. Эдерер дар шаҳри Таллини Эстония, аммо ҷои панҷумро гирифт. Мушаххас маълумоти кӯтоҳ ва муфассал дар бораи рақиби варзишгари Ҷумҳурии Тоҷикистон. Парвиз Абдурахмонов як ҳаракати хеле муносиб. Ҳар касе ки ин тараф он тараф нигоҳ мекунад, самимият надорад. Бархестан лозим аст ва кафкӯбӣ кардан дар кор. Аҳсану офарин. Ана инро тоҷик писари ба нангу номус мегӯям. Парвиз Абдурахмонов як тан аз чеҳраҳои намоёни ҷудои ҷавонони кишвар ҳам хеле ва хеле ҳунари шоистаи худро нишон дод ва воқеан ҳам рақибро дар дақиқаҳои аввал дучори нокомӣ кард. Парвиз Абдурахмонов дар Ҷоми Осиё миёни ҷавонон барандаи медали биринҷӣ шуд апрели соли 2024. Дар Анталия ҳам ҳамин натиҷаро соли 2022 ба даст оварда буд. Мардумро ана ҳамин лаҳза чӣ хел шоду масрур кард ва шоист. Нексеришт Алиризо аз Ҷумҳурии Исломии Эрон бо ҷудогии кабуд рақобатро оғоз карданд. Парвиз рақобатро аз даври дуюм оғоз карда буд ва дар даври дуюм бо ҷудокори олмонӣ Эдерер вориди майдон гашта буд ва бо як ҳаракати ҷолибу диданӣ ва бо як партофти бисёр ҳам зебо тавониста буд, ки дар даври дуюм ғолиб шавад ва ба ин марҳила биёяд. Ҳаракатҳои Парвизро дар баробари Алиризо акнун мутаваҷҷеҳ мешавем, ки чӣ гуна нишон медиҳад. Албатта, таҷрибаи Парвиз Абдурахмонов хуб аст ва борҳо дар мусобиқаҳои бонуфузи сатҳи байналмилалӣ, дар мусобиқаҳои сайри ҷаҳонии ҷудо дар вазни то 100 килограмм иштирок кардааст. 20 сол дорад. Ду маротиба дар Гранд-слам ба майдон баромадааст ва нишони нуқраи Ҷоми Осиёро миёни наврасон дар соли 2021 соҳиб шуда буд. Ҳаракатҳо баҳри пайдо кардани мавқеият ва дар ҳолати кумиката талош мекунанд ҳам Парвиз ва ҳам Алиризо. Як вазари барои ҷудокори эронӣ нишон дода мешавад. Вазари нишон дода шуда барои Алиризо бозпас гирифта шуд ва Парвизро мебояд, ки ҳаракатҳоро зиёд бикунад ва имконият ҳам дорад барои ғолиб шудан дар баробари ин рақибаш. Албатта, ҳунарнамоии Парвизро мо борҳо дар мусобиқаҳо шоҳид гаштаем ва дар миёни бузургсолон ҳам ӯ ҳунарнамоии хуб нишон медиҳад. Аз мусобиқаҳои сатҳи бонуфуз таҷриба дорад. Як ҳаракати ӯро мо дар лаҳзаҳои охири ин қуввозмоӣ шоҳид мешавем, ки пай дар пай хост тариқи анамон иҷро кардани усулҳо аз ҳолати учимата ҳаракат кунад. Бисёр ҳам як ҳаракати хуби дигаре Парвиз Абдурахмонов ва фаъолиро дар ихтиёр мегирад. Ҳаракатҳои пай дар пай ӯ бояд барои рақиб шидо биёрад. Вазари барои Парвиз Абдурахмонов пешсаф мешавад. Охирин ҳаракати анҷомдодаи ӯро вазари баҳогузорӣ карданд ва дар идомаи вақт бояд ӯ анамон пешсафии худро то ба охир нигоҳ дошта тавонад. Дигар бора ҳаракат мекунад. Алиризо мухлисон ҳам барои дастгирии Парвиз ҳама садо баланд мекунанд ва талаби онро доранд, ки Парвиз бартарияташро то ба охир нигоҳ дораду ғолиб шавад. Барои ӯ шидо аст ба хотири ҳаракати нодуруст. Бале, боки нест ва дар идома бояд чунин иштибоҳҳоро Парвиз анҷом надиҳад. Камтар аз як дақиқаи дигар ӯ бояд дар баробари ин рақибаш истодагарӣ бикунаду пирӯзиро соҳиб шавад. Барои ҷудокори эронӣ ҳам инҷо шидо нишон дода мешавад ба хотири аз майдон берун шудан ва аз ҳаракатҳою ҳамлаи Парвиз худро канор гирифтан. Аз ҷиҳати шидоҳо акнун баробарӣ аст ва пешсафии Парвиз Абдураҳмонов бо як имтиёзи вазаре боқӣ мемонад ва лаҳза ба лаҳза Парвиз ба пирӯзӣ наздик мешавад. Сонияҳои ба шумор ҳашт сонияи дигар бояд ин пешсафиро Парвиз идора кунад. Ҳаракати охиринро таваҷҷӯҳ мекунанд доварон, ки дар он ҷо барои анҷом додани усулҳои Алиризо имтиёз ҳаст ё ин ки не, зеро ки мураббии ӯ талаб мекунад, ки барои Алиризо бояд вазаре нишон диҳанд. Бале, барои Алиризо имтиёзи вазаре ва Парвиз бояд рӯ афтода набошад, чунки ӯ низ имтиёзи вазаре дорад ва дар вақти тиллоӣ акнун рақобатро идома медиҳанд Алиризо бо Парвиз Абдураҳмонов. Барои ба даст овардани имтиёзи тиллоӣ як ҳаракати тиллоӣ аз ҷониби Парвиз инҷо бояд сурат гирад. Инҷо ҳаракати Парвиз ва корро хотима мебахшад. Бисёр олӣ, бисёр ҳаракати диданӣ. Вазари авасети япон ва ҳатто бубинед, ки чӣ гуна шуру шавқи мухлисон зиёд мешавад ба хотири Парвиз Абдураҳмонов ва ҳамин тавр ӯ роҳашро ба марҳилаи баъдӣ ҳамвор мекунад ва дар рақобати баъдӣ бо ҷудокори ҷопонӣ дидор анҷом медиҳад. Дигар бора он ҳаракати охирини Парвизро доварон аз назар мегузаронанд. Мо низ интизор мешавем, ки доварон ба чӣ хулоса меоянд. Инҷо қаҳрамони ҷаҳон аст ва ҳар ҳаракату ҳар як амалкарди ҷудокорон санҷида мешавад, дида мешавад, ба инобат гирифта мешавад. Ба ҳамин хотир қарори Вазари Парвиз Абдурахмоновро бозпас мегиранд ва сад афсӯс, ки барояш хансоки маки нишон дода мешавад ба хотири бо сар ҳаракат кардан. Ва сад афсӯсу сад афсӯс, ки умеди охирини ҷудокорони кишвар ҳам натиҷа надод ва Парвиз дар ин марҳила аз рақиби эронияш шикаст мехӯрад. Бубинед, ки ҳаракаташ дар сатҳи олӣ буд, имтиёзи лозимаро ҳам тавонист, ки соҳиб шавад, вале он ҳаракате, ки аз ҷониби худаш сурат гирифт, ин дифоъ кардан бо сар ё ин ки ҳаракат кардан ҳангоми анҷом додани усулҳо, барояш хансоки маки овард, ки ин дар